Misol 145 масофаи байни миёна ҷое ки гипотенузи секунҷаро меҷояд то катетаҳо мувофиқан 4,5 ва 6 см аст. Периметри секунҷаро ёбед. Аввал биёед тасвир кунем. Секунҷаи росткунҷа акнун чӣ мегӯяд? Миёнаи гипотенуза, миёнаҷои гипотенуза бигзор инҷа бошад. То катетаҳо 4,5 ва 6. Бигзор то инҷа чанд бошад? Ин масофа 4,5 ва то инҷа поёна чанд шавад? Ин дарози 6 мешавад. Ва акнун периметри секунҷаро ёбем. Саволу хеле хуб аст. Чӣ кор карда метавонем? Як фикр кунем, ин инҷа миёнаҷо аст, яъне инҷа бояд баробар бошад. Монанди секунҷаи монандро кор кунем, истифода барем. Чӣ хел монанд? Бигзор кадом секунҷа бошад? Ҳарфи ҳамакум инҷода ABCD инҷа DE бошад. Секунҷаи DEC монанд аст ва секунҷаи ABC ABC ин ду секунҷа монанд аст. Акнун чӣ ҳисоб мебарам? Ин кунҷ чанд дар секунҷаи майда чиқор мекунад? 6 нигоҳ мекунад. Дар секунҷаи калон ба AB нигоҳ мекунад. AB-ро ман намедонам. Ин баробар аст. Баъд кунҷи 90 градуса, кунҷи Е ба инҷа бигзор А бошад. Инҳоро ман А гӯям. Ба А нигоҳ мекунам ва дар секунҷаи калон бошад ба 2А нигоҳ мекунам. Яъне инҷа 1 тақсими 2 гуфта метавонам. Яъне дар асл AB ба чанд баробар аст? Ба 12. Боз секунҷаи монанд ҳаст. AB-ро мо ёфтем. Ҳамин мантиқро истифода бурда барои монанди ин секунҷа, яъне секунҷаи ABD монанд аст ба секунҷаи ABC. Аз инҷо ин кунҷ чӣ буҷа мекунад? 4,5 тақсими BC ва кунҷи 90 градуса инҷа нигоҳ мекунад ба А боз ба 2А. 1 тақсими 2. Яъне BC баробари 9 мешавад. Акнун ман AB BC-ро медонам, AC-ро ёфта метавонам аз рӯи теореми Пифагор истифода мебарем, меёбем чанд мешавад? AB квадрат ҷамъи BC квадрат баробари AC квадрат 12 квадрат ҷамъи 9 квадрат баробари AC квадрат ва инро мо агар кор кунем чанд мешавад? AC 15 мешавад. Ва аз мо чӣ мехоҳанд? Периметри секунҷаро ёбем мегӯяд. Периметри суммаи ҳамаи тарафҳо, яъне 12 ҷамъи 9 ҷамъи 15 ва чанд баробар мешавад? 21 36. 36 мешавад. Ман дар инҷо секунҷаи монанд истифода бурдам. Агар нафаҳмида бошем, якчанд дарс дорам дар бораи секунҷаи монанд, онро дида метавонем.